Ассалому алайкум. Ака Искандар ва гурӯҳи ангур ва боғ. Ин ака пистае ки поринамаро дода будем 10 дона. 10 та пистаам дода будем. Набин. Нигоҳ кунед, ман баландида мебурам. Қадима қариб 2 метрай. Ин писта мумкин 220, 230 амтари биланд боша якташ. Иҷабо ҳастай. Инҷа ҳастай. Ина писта. Пистара биё Ака Искандар. Машоаллоҳ хуб шидагай. Ишники 3 метр. Қариб 3 метр. 270 тариас. Ина стима ида. Эҷаш намераса. Али нулиуда намераса. Ина Ака Искандар. Машоаллоҳ ина пистои ма. Этай наш намокадай. Амиро Ака Искандар. Аймиҷош бабарам шон. Шхелиш кинам. Неки иҷа кул Ака Искандар 2 та пистай. Ниҳака ака ятш екай. Нишам хела карунай. Мишам бландай. Мишам қадимада бландай на. Хай мумкин ягон 190 мабошум. Ина 2 метр ами ҳастай. Мишам 2 метр шидагай. 2 пистай. Пайванд надора неки ятш. Ятш пайванд дора. Не ҳарч пайвандошон гум шидагай. Ёки ятш пайванд дора, ятш надора. Навуш пайванд доштай. Ми калонуш пайванди будай. Неш пайванд надора. Ая тайгаша. Вой науҷавуна. Майдачаки имсол шишмондумш. Пайванд шикаст. Ина Ака Искандар. Ина ёша нигаҳ. Ёш хай панҷа зай нулша шикастам. Хай панҷаак задай. Тупак шидай неки. Хели гиреш. Як 40, як 30 амтари қаддора. Аз бландаки шурӯ шидай. Наиш 1 метр ҳаст. Як. Ёра Ака Искандар. Медони чӣ коршон кам хериши. Амир гирд чапобел кардам. Якум сол озуқаш надодам. Ин сол неми замистонӣ. Баъд неми бочкаи 200 литрайку. Амира ним ами ахлоти гови ахлоти тозаи гова. Свежиша. Гуфтам пур кам. Даруни ам бочкара пури об кам. Ним ахлотш кам. Дигаша боқмондашам. Об пур кам кофтам ба як бел. 1 рӯз истод. Боя борда кофтамаш. Газш буромад. Овардам дар гирдш рехтам. Гирдои ҳар комша 3-4 сатели рехтам. Иша имсол шмондами. Пайвандиякай. Иша хушрушда. Неш сабаби об нарасиданаш камтар. Қадш пастай. Я об кам расидай. Ами писта мегам бе об мешава. Бе об не ҳами сер обуш мекарда зур мешида. Яъни обуш қариб ки намераса. Мина қариб ки об намераса. Қадш пастака 1 метр 20 сантиметр амтаре. Ёша 2.5-3 метр шидагиан. Уже баланд шидагиан. Шушда. Ҳар кадомиан ҳам 3-4 сатели. Ҳам поруи тозаи свежи гова там бушка тайёр кама рехтам. Ина този ҳастан. Ин поруо ҳаста. Ин поруо ҳаста този оли. Поруо ҳами замистони дроз ҳам шарбатовара хӯрдааст. Зузбала шидаян. Вале имсол боя бор дигам тариш кинем. Ҳам рехида хела зур мешаванд ки. Як гилхона. Не имсол гилхона ба фикрам намекунам як. Баъд як чизи дига Ака Искандарам 10 дона гирифтагӣ будем. 7 донаш часпид. 7 донаш ҳамон савз шид биромаду. Хош ҳамон қоқ дастаян. Масалан шумо мара гуфта будем ки агар кадомиш қоқ шад дар ҷош бо пистатон метам. Ай сабабе ки дига корум бисёр буд натонистум омада. Анака ҳам пистаҳо сеташ ҳам хез ай ҳамунҷо овардаги қоқ. Ай умуман савзам нашидан намоам накардам.
Мегош ҳамин савз шудан нашуд ҳамо кардан баланд шудан шурӯъ шудан. Ана меи ноки ки додагиен ин нокам 2 солаш тира бин шурӯъ киштай 50 аст шурӯъ шудай меи нокай меян 2 солаш шудай хай меваша хӯрдан кӯдако уже пухта хӯрдан шо ҳамун писторо ҳамун пистои вадака агар тимонака дар ҷои қоқшудагиёш менадор мешем.